Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Дар инҷа мехоҳам барои шумо анамихе куртои хушро нишон диҳам. Сиёҳанд, заминашон сиёҳ, кисса доранд, ҳам капюшондор аст, ҳам бекапюшон. То размери 56 размер доранд, пад намезанад. Ин видеоро ман аз Корвон 7-12 4 рияд ба навор гирифтагиам. Тарафи 7-12 тарафи мираш. Марҳамат. Анаи намудо вай курто 160 сум буданд. Сиёҳо донаш анаи блестящиё боша барачай материалаш ғафс 150 сомонӣ нархи донашон. Касе ки мисол опт мегира бо арзон мешава. Беҳад на мисол куртои хушрӯ иҷада абаяҳо ҳастай. Се абая ки намиёнада ҳаст ино турецкиян. Бисёр абаяҳои хушрӯи фасон. Нархҳои ино 450 сомонӣ нархи донааш. Касе опт мегира бо мисол гапзанон мекунанд, арзон мекунанд. И тарафда боша инами чанд намудчаями абаяҳо халат абая турецкиё 450 сомонӣ. Иҷада абаяҳои ваям доранд, уно арзонанд. Абаяҳои бори Узбекистон. Бори Узбекистон абаяҳош аз 180 сомон сар мешава. Ана дувойкора бинед. Дувойкаҳои фасон то размери 52 дора. Нархи дувойка, нархи донаш 160 сомонӣ. Марҳамат. Агар дар кор бошад нависед. Вай остин доранд ино. Бе остин нестанд, остин доранд. Ҳамиқай ки то ҳами 52 размера дорад тамомала меркаяй. Бинед. Болоакиш хушрӯ. Спортивкаи болоакиш аҷоиб хушрӯ меиста. Хулоса нам хеле буд видео.